Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародару шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародару мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. Роҳи сафед дӯстон. Аллакай имшаб аниқтара шаби 11 ба 12 ноябр турнири калони UFC 295 баргузор мегардад, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ ва якчанд муҳорибаҳои рейтингӣ ва шавқовар баргузор мегардад. Муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни Иржи Прохаска ва Алекс Перейра мешавад. Дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи унвонӣ барои камарбанди муваққати вазни вазнин байни Сергей Павлович ва Том Аспинал хоҳад шуд. Баъд муҳориба дар вазни сабук байни Бенуа Сен-Денис ва Мет Фревола. Ҳамчунин дар ин турнир Диего Лопес зидди Пет Сабатини, Матеуш Ребецки зидди Рузвелт Робертс ва Ҷон Кастанеда зидди Кунг Хоканг. Турнири UFC 295 аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. Ссилкаи телеграм бошад дар описанияи ҳамин навор. Ҳамчунин дарҳол баъди ба анҷом расидани турнир, мо муҳорибаҳои асосии ин турнирро дар телеграм-канали худ мегузорем. Барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа обуна шавед. Танҳо ба ҳамин ссилка дароед дӯстон, чунки дигар телеграм-каналҳо аз они мо нестанд. Топови ҷангвари вазни 61 килограмми UFC Мераб Двалишвили оиди муҳорибаи унвонии вазни худ фикрҳояшро баён кард. Ман медонистам ки онҳо ин муҳорибаро ташкил кардан мехоҳанд ва ин кори онҳо маро ғамгин кард, чунки Марлон Вера ин муҳорибаро сазовор нест. Рекорди ӯ дар ду муҳорибаи охиронаш 1-1 аст. ӯ дар муҳориба зидди Сенхаген ва Жозе Альдо шикаст хӯрда буд, аммо бошум Алдоро шикаст додум. Ман довталаби рақами якум ва ман сазовори муҳорибаи унвониюм. Онҳо бояд ки ин муҳорибаро ба ман медоданд ё ин ки онҳо бояд ки реванш бо Стерлингро ташкил мекарданд. Фикр мекунам ки ҳамаи ин кор барои пул аст. Ман барои омили рақиби вазнинум ва ман ӯро шикаст медиҳам, чунки стилҳо муҳорибаҳоро месозанд. Агар ки ман ӯро шикаст диҳам, пас ки муҳорибаҳоро мефурӯшад? Барои ҳамин фикр мекунам ки ҳама гап дар пул аст ва ман ин чизро мефаҳмам. Ана барои чи UFC чунин ташкилоти муваффақ аст, аммо аз нуқтаи назари варзишӣ ва ҳаққонӣ омели бояд ки бо ман меҷангид, гуфтааст Мераб. Ва дӯстон, ман бо суханҳои Мераб Двалишвили розӣ мешавам. Дар ҳақиқат Марлон Вера сазовори муҳорибаи унвонӣ нест. Аз ҳама зиёд Стерлинг сазовор аст ки реванш гузаронад ва баъд Мераб, чунки Мераб Двалишвили 9 ғалабаи пайдарҳам дорад. Ҷангвари бебохти вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев гуфт ки барои чӣ муҳорибаи унвонӣ зидди чемпион Шон Стрикландро қабул накард. Пешниҳоди онҳо ба ман писанд наомад. Ҳатто ба менеҷери ман пешниҳоди онҳо муҳориба дар моҳи январ писанд наомад. Менеҷери ман ба онҳо гуфт ки агар ки хоҳед муҳориба байни Стрикланд ва Дюплесиро ташкил кунед ва баъд мо бо ғолиби ин муҳориба меҷангем. Айни замон ман каме осебҳои хурд дорам. Барои ҳамин мо чунин қарор баровардем. ҳозир ба ман 1 моҳ барои худбарқароркунӣ дар кор аст ва баъд мо омодагиҳоро оғоз мекунем. баъди муҳорибаи Стрикланд ва Дюплеси маълум мешавад ки бо кадоме аз онҳо мо меҷангем. мебинем ки кадоме аз онҳо чемпион мешавад ва ман ҳоло ҳам довталаби асосӣ барои камарбандам, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, акнун чӣ гуна ки мебинем маълум шуд ки барои чӣ муҳорибаи Ҳамзат бо Стрикланд нашуд. худи Ҳамзат ин муҳорибаро дар моҳи январ рад кард, чунки мегӯяд ки то он вақт омода шуда наметавонад ва бояд ки осебҳои худро табобат кунад. дӯстон, ба фикри шахсии шумо Чимаев кори хуб кард ки розӣ нашуд ё ин ки бояд муҳорибаи унвониро қабул мекард? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.